ҳамаи сурудҳои наву ҷолиб дар сомонаи низому ба кулли мусалмону моҳи шариф муборак бод даи моҳ меган ҳама бандаҳо мешаванд озод не ки дар рамазонам чӣ кору рамад дидестам пулдору баланд хестан камбағалу ғалти дестан нархи продуктара савдогар миллион кадестай бо баҳонашон чияй доллара макаҷон хестай э бародари муслим танҳо фикри хитанаки камбағал сум надора барои маҳсулоти ти кисае камбағалам пир боша парво надора ҳама чӣ там мехара дроз карда долларора лекин тақдири пастиш яхелора неса дастиш босум дорода пешон ҳарчӣ мехарам бар қастиш ягалатон мусалмон не ҳаматон такабирен барои задон зур шава гуфта қасам мехарен бо ягон камбағалам фиреб карда бор мекунен ман намедонам шумо ҳаматон чӣ хем мемирен дина бозор рафтум аз савдогар фуркиш болояй чашмо шикофат мена фикри хаёлиш далояй айби давлат накунен хитсон ҳамара нарх монден агар биқапантона меген қонуна нахондем этаға иблисим қасам нахир масумагир айлави ҳами сумом хайр бика да ягон кампир неки ай рӯжа шумо маълумай ки ҷинварае да ягон кас дили тинам месӯза як зарае ай вазмини ҳаёта кута ки майда кор мена хобчаҳои вазмина да пишти хидиш бор мена мактаба партостаю ки гишнагидан намира ризқию камбағала бачаи сумдор мехира агар мо ҳамамон куда якдигар кӯмак кунем номи тоҷик мехеза дод намезанем рағумем неки мои хелестем дар хуни мо бахилияй дута тоҷик якдоши давҷа одам кишияй рамазон омад дур кун ки наро бародар ба сӯи мадинаро ба шумо танҳо дӯстӣ мехоҳам рамазон мубораке ҳамватанона рамазон омад дур кун ки наро бародар ба сӯи мадинаро ба шумо танҳо дӯстӣ мехоҳам рамазон мубораке ҳамватанона рамазон моҳи муқаддас мебошад ва ширкати соф савдо маҳз ба хотири моҳи шарифи рамазон 20% тахфиф эълон мекунад. дорои алҳадая ба намуди капсула ва равғане ки ҳатто Абиб Нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад пешниҳод менамоем ки барои нест кардани кирн баровардани ришу мӯи сар агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбеҳ шавед пас аз дорои бетса протеин ва гейнерҳои соф савдо истифода баред. доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мерасонад. доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. аз номи канали Tojikon Group муроҷиат намуда тахфифи илова